اسمي навгонӣ дар оилаи ҷефри австралиягӣ ки дар тоҷикистон бо номи ҷамшед шинохта шуд. ҷамшед ки 20 сол инҷониб бо аҳли оилааш дар ноҳияи зафарободи вилояти суғд зиндагӣ мекунад, соҳиби боз як кӯдак гардид. Ин дар шумор ҳафтумин фарзанди оилаи австралиягӣ аст ки он писарча мебошад. номи кӯдакчаро ки 9 моҳа аст ба тоҷикӣ эҳсон ва ба англисӣ Даниэл гузоштанд. дар балнитси дар роддоми зафарабод таваллуд кардам. акушашта ман бо осонӣ таваллуд кардаги бошам. инаш пеш ай дард омадане ки хунравӣ сар шуд. аллакай сразу фаҳмидам ки намешавад. давида балница рафтем ки ӯзӣ кардан не ин оператсия шавад гуфта, ин намурад гуфта, тез вай кардан оператсия карда гирифтанд. ҳамаи кӯдаконашро бетанин. Бунафша дар Австралия таваллуд карда буд, аммо кӯдаки ҳафтумаш дар Тоҷикистон, дар таваллудхонаи ноҳияи Зафаробод таваллуд шуд. ҳарчанд ҳангоми таваллуд ба мушкилӣ рӯбарӯ шуд, аммо ин зани австралиягӣ шукргузорӣ мекунад, зеро фарзандаш солим ва саломат ба дунё омад. тарафҳои ватани ман шароити зоидан бисёр вай аст, бисёр хуб аст. ҳамаша бепул мекунад да давлат. ҳам 6 та пеши очи худам таваллуд кардам. ин ба мо мерафтанӣ шуда будем, лекин ковид намонд. раҳо бастагӣ, самолёт нест, проблема бисёр. мон гуфтем ҳаминҷа мемонем, чо мекунад? ҳама таваллуд мекардам мегирад ку инҷа. ҳамоям ҳаминҷа. лекин ман тарафҳои худам шароиташ нағз бошадам. аз ҳамин духтурою шароите ки ман доштам дар Сафаробод ягон шикоят надорам. ҳамаш сарфоиз гузашт. духтури беҳтарин доштам. ин оилаи кӯдаки австралиягӣ акнун соҳиби 4 писар ва 3 духтар гардиданд. танҳо фарзанди хурдӣ дар Тоҷикистон таваллуд шуд. боқимондаҳо ҳама зодгоҳи модарашон ба дунё омаданд. кӯдакча ҳоло 9 моҳа аст. дар иқлими Тоҷикистон пурра мутобиқ гардидааст. вале ин оила тасмим дорад ки моҳи январ ба зодгоҳашон раванд, зеро ҳанӯз ин кӯдаки тоҷикистониро пайвандонаш, махсусан бобӯи бибияшон надиданд. аз ин рӯ ҷамшед ва бунафша тасмим гирифтанд бо аъзои оилаи худ моҳи январ ба Австралия мераванд. шумо медонед ки дар Тоҷикистон ӯзиба мераванд. дар рафт духтур, шумо напурсидаям, дар рафт духтур, зур шудааст, писар мешавад, гуфта вай мешавад. ин хеле ман хел шудагида. ман аллакай медонистам ки ин писар мешавад. ман барои ҳамон азоб накашидам ки духтари калоним 19 сола пешанба дароварда як ҳафта мана нигоҳубин кард. ҳамин модари худама ёд кардам. серано вақте ки дард ҳаст, ҳама модара вай мекунад. дилаш кашол мешад. лекин азоб накашидам. ҷефри ба тоҷикӣ ҷамшед. ӯро аз фермааш пайдо кардем. ӯ мегӯяд тавлиди кӯдаки ҳафтум боиси хурсандии дигар дар оилаи онҳо гардид, зеро иқтидори бузурги оилаам аз кӯдакон мебошад, таъкид кард ҷамшед. маҳз зиёд будани кӯдак, дар гирди волидон ҷамъ омадани онҳо, пурсидани маслиҳат барои иҷрои кор ва кӯмак ба фаъолияти волидон аз фарзандон сарчашма мегирад ва онҳоро дар рӯҳии тоҷикӣ ки ҳамеша урфу одати ғамхориву меҳрубонӣ ва кӯмак расондан ба атрофиён дар мадди аввал меистад, тарбия намудем ва ҳанӯз ҳам тарбия карда истодаем, мегӯяд ҷамшед. фарзанд албатта атои худо. мо буручи ҳафта кардем, чунки ҳар якташ бинем ки ҳама ки ширину хурсанд мекунад моя. албатта хостем зиёд шавад. хай 10 та ҳаракат кардем ва 10 та олӣ нашуд. пане албатта бо хабар ҳар ҳафта як бо занг мезанем. хай ин замон имконияти ҳамон бо видео дидан ҳаст. буд ҳамин ҳар ҳафта занг мезанем. ино лекин албатта ёд мекунад. кай меритон, кай нақшаи сафар доред? худовад ҳамин соли январ, ҳамин сол як хабар мегирем. падари ман, модари ман, ҳусуру хуштуманамон. тамоми аъзои оилаи ҷамшед ки аз ин пас 9 нафарро ташкил медиҳанд, пурра забони модарии худашон,
یعنی انگلیسی رو میدانند. آنها آزادانه با زبان تاجیکی نیز صحبت کرده میتوانند. اینچنین زبانهای ازبکی و یغنابی را نیز از خود کرده ایستادند و گاه با دوستانشان با این زبان هم صحبت میشوند. موضوعهای دیگر اوید به این اویله، یعنی خواندن علیه تاجیکی از زبان بتانین، بستن کودک به گهواره و غذای کودک 9 ماهه آنها چی است؟ در گزارش‌های منبع شرح می‌دهیم. گزارش مفتون شکر و نعیم جان ایوبوف برای برنامه تلاوتی خبر.